мардуми шарафманди Исфара 28-мин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи кишварамонро дар фазои орому осудаи ватан бо рӯҳии баланди ватандӯстиву ифтихор аз давлатдории мустақили миллӣ таҷлил намуданд. Ба ин муносибат дар кохи фарҳанги маркази шаҳр чорабинии пуршукӯҳи Идона доир гардид. Зимни ҳамоиши тантанавӣ иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода, афсарону сарбозон, собиқадорони қувваҳои мусаллаҳ ва кулли ҳозиринро бахшида ба 28-мин солгарди таъсисёбии артиши миллӣ табрик намуда, саҳми онҳоро дар пойдории амну суботи ҷомеа ва ҳифзи дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии мамлакат назаррас арзёбӣ намуд. Таъкид гардид ки қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон зодаи даврони истиқлолияти давлатӣ ва яке аз дастовардҳои муҳими он ба ҳисоб рафта, аз рӯзҳои аввали таъсисёбӣ дар назди ин ниҳоди қудратӣ вазифаҳои муқаддасу пуршараф, ҳимояи соҳибихтиёрӣ, таъмини сулҳу субот, ҳифзи амнияти давлат ва ҷомеа гузошта шуданд. имрӯз ифтихор дорем ки хизматчиёни ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ аз ӯҳдаи иҷрои рисолати таърихии худ бо сарбаландӣ баромада, давлат ва мардуми Тоҷикистон дар симои хизматчиёни қувваҳои мусаллаҳ ҳомиёни боэътимод ва муҳофизони далеру шуҷои марзу буми ватанро мебинанд. таҳти сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, такмили фаъолияти қисмҳои низомии ҳудуди вилояту шаҳр, беҳтар гардонидани шароити зиндагии афсарону сарбозон солҳои охир дар сатҳи баланд ба роҳ монда шудааст. мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара дар пайгирӣ аз сиёсат ва иқдомоти роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳалли масъалаҳои вобаста ба таъминоти сохторҳои низомӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бо захираҳои моддиву техникӣ, инчунин фароҳам овардани заминаҳои зарурии ҳуқуқӣ барои сохтору мақомоти зикршуда мунтазам чораҷӯӣ менамоянд ва ҷиҳати ҳарчи беҳтар гардонидани шароити хизмат ҳамаи имкониятҳоро сафарбар месозад. сипас зери оҳанги мутантан ба беҳтарин афсарону сарбозон, иштирокчиёни барқароркунии сохти конститутсионӣ ва фаъолон сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр супорида шуд. барномаи консерти аҳли фарҳанг ки аз суруду рақсҳои тараннумкунандаи ватани маҳбуб, сулҳу субот, ваҳдату якдигарфаҳмӣ ва истиқлолияти милливу давлатӣ иборат буд, ҳамоишро шукӯҳи тоза бахшид. лозим ба ёдоварист ки дар доираи чорабиниҳои Идона роҳбарияти мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии шаҳр барои муборакбодӣ ва аёдат ба манзили чанде аз чеҳраҳои саршиноси шаҳру деҳоти Исфара рафтанд. бахшида ба ин санӣ фархунда дар қисмҳои низомии шаҳр низ чорабиниҳои Идона баргузор гардида, барои хизматчиёни ҳарбӣ аз ҷониби мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара дастархони Идона ороста шуда, барномаи консертии гурӯҳҳои ҳунарии назди бахши фарҳанги шаҳр пешкаш карда шуд.